салом алейкум дӯстони азиз, рӯзи ҳамаатон ба хайру шодӣ бошад. хуш омадед ба канали мо. ногуфта намонад дӯстони азиз, имрӯз мо дар конкурс иштирок дорем, дар конкурси мавзуна. Дар канали мавзуна омада ҳатман дӯстони азиз маро дастгирӣ кунед, ба шиносотон расонед ки конкурс рафта истодааст. призҳои қиматбаҳо дар ҷои муайян истодагия ки кадоме бурд куна. 4 приз ҳаст, дар онҷа дароен, ҳамаша мефаҳмона мавзуна, тамошо кунен. дӯстони азиз, имрӯз ман саҳар қатъи хом шӯрбо кардам, намози бомдода дохтам, аллакай дамо соат 9 шуд. хелма чойма дам кардам, авқотома кашидам, шавҳарам ҳамиҷадан. намихе дӯстон, дар инҷа ман хамири пирашкӣ гирифтам. дар хамири пирашкӣ ман дохтам 1 стакан шири хонагӣ, ним стакан оби ҷӯшомада, 100 грамм сливичное масло, дрожж и намак. дар инҷа дӯстон уже ман хамирма рост кардам. бинед, уже айма дам гирифт, варам кардам, ман даг рост кардагӣ будам. дар хамираш ногуфта намона 1 дона тухмам андохтагиам. ана михе иқаша дар ниятае ки пирашкӣ кунам, иқаша билишӣ мемонем. ана михе камтар дам мегира, ҳатман тайёр ки кардем бо мемонем ки дам мегира. дар инҷа ман пюре тайёр кардам. дар пюрем 1 та пиёзам бирён карда андохтам, қатъи шир, камакак сливичное маслом хе майда карда тайёр кардам. дар инҷа дӯстони азиз, анакун тайёр мекунам фаршма. анами ҳатман гире, ҳами блендерае, блендер нестем, хехча тоқа мефурӯшам, беҳад удобни барои ҳами фаршкунӣ. пушаймон намешавед, дар куҷое ки ҳами диден шишагиёша гирем, шишагиёш нақсдара чием, ай пластмассиёш. ана михе ҳозир ман фаршма тайёр мекунам. камакак гӯшт гирифтам, 1 дона пиёзи сирх андохтамша. ана михе фаршам тайёр шуд. беҳад хушрӯ майда мекуна гӯшта, бине чӣ хел хушрӯ омада. пиёз ки сирхай наметавода дуруныш ранги гӯшт шуда. 1 дона майдача андохта будам. дар инҷа дӯстони азиз, аллакай дар инҷа ман вай кардестам, пирашкиёма печондестам. ҳозир ман нишон медиҳам ки ман чӣ хел мепечонам. 1-2 таша пирашкӣ ман аввал нишон медиҳам, баъд билишӣ ман нишон медиҳам. ана михе мекунам ман. хушрӯ бинед, хушрӯ мебиёяд. ман зелен наандохтам дар пюрем, ки кӯдакон намехӯранд. укарат зелен андохта будам, кӯдакон нахӯрданд. хостам мамихе ягон приправаам намеандозам. мамихе обичный вай мекунам. обичный пюре карда 1 та пиёза меандозам, ба маззаш мекунам. билишӣ мамихе мепечонам. хушрӯ мебиёяд. бовар кунед накунед, ай магазинӣ да хушрӯ мебиёяд. дурнашам беҳад хушрӯ мепаза, хушрӯвак мебиёяд. халӣ мекунам. аҳамият надодам. телефонма наздик наовардам. авто ки буд, автода чашмам зад, ҳамихе камтар дур омада, лекин ҳамаш маълуме ки чӣ хел кардестам. намихе хушрӯвак гир, дака ки хушрӯ мебиёяд. хамир аҷоибот хушрӯ омада, мулоимак.
ҳамин сливочный масло 100 грамм дар дрӯнаш андозен, хамиртон беҳад хушрӯ мебиёяд, намечаспада ҳар ҷурам, осон мешавад тайёр карданашам. дар вақти тайёр карданаш ҳечи дар кор нест, ҳамихе простой тайёр карда мемониша. аз ман ҳамаша тайёр мекунам, баъда шумо нишон медиҳам. анамихе ман ҳамаша печондум, вай билишои отдельно кардам, пирожкои отдельно. анак мемонем руша пушонда хушрӯвак мемонем ки бо камтар варам куна, ҳатман монен ки камтар варам куна, баъд хушрӯ мебиёяд. ихе ба фикри ман ки ранги нони гулзадагӣ мебиёяд. ихе камтар ки варам ки кард, ҳамин билишию пирожки ҳама ҷош як хеле хушрӯи сирхак мебиёяд. инай ман уже дам гирифтам, бинед чӣ хушрӯ шудиянд. на да алови пасти пасту, на да алови баланди баланд сирх мекунем ака. ина дӯстони азиз, бинед чӣ хел билишои ман фасон омадан. ба фикри ман, фикри шумоя намедонам, ҳатман дар комментария нависен. интизори саволои шумоём. беҳад хушрӯ омадагия аҷоибот, таъмшам беҳад бамаза. уже кӯдако хӯрдан дар вақти пухтанам. анами камакакша успед кардам ки ба навор бигирам. як дона тухм андохта будам, тухмам хеле сирхаки хушрӯ мекунаша. бинед дарунаш чӣ хел хушрӯ пухтагия, вапше ҷои хомӣ надора. гӯштчам аҷоибот хушрӯ омадай дар дарунаш. фасон шудай. инаҷа пирожкиём тайёр шуд. пирожкиёмам бинед чӣ хел ҳама ҷош як хел сирх шудагия. ростига ман пирожки камакакаш сафеду камакакаш сирх халия нағз намебинам. анам хеле пирожкия дӯст медорум. шуморам ҳатман кунед. бинед чӣ хел пирожкиё хушрӯ омад. аҷоибот фасон омадан пирожкиё. мулоимак шудиянд. якта зиврабой ҳуй кардам. зиврабоё ман худам маҳкам кардагиам табистонда. тез кардагӣ нестам. тезим отдельно ҳай. анамихе дӯстони азиз, шавҳари ман дар хона ҳай. беҳад пирожкиёма таъриф кард, хӯрд. аҷоибот гуфт, хушрӯ. ай магазиниё гуфт дарунашон ғавси хоманд. ай ту фасон омадай. беҳад таъриф кард шавҳарам. шумо фикрҳои худтонро нависен дар комментария. ҳатман канали маро дастгирӣ кунед дар конкурси мавзуна. бо чӣ гуфтаниём, раҳмат барои дастгиритон. хушомадед ҳама меҳмоное ки дар канали ман тоза пайваст шуден. ҳаматон хушомаден. дӯстони азиз, дар инҷа вай якта гӯспанди ман анам хали барача кардай. бинед чӣ хел барачаи хушрӯча кардай. берун минуси 47 градус буд. рафтам ки таваллуд кардай, гирифта ия хона овардам. якта хонам отдельно ҳай. хонаи ман беҳад бисёранд. якта хонам отдельно ҳай. анами хонаи отдельно да ман ия оварда дар пеши батарея қоқ кардам. анаки мебарамаш пеши очаш. инҷа дӯстони азиз, каҳомон аю хонаҳомон овардем. касоне ки нав дар канали ман пайваст шуданд. ман як зани ғариб дар Новосибирск дар як қишлоқаш зиндагӣ мекунам. мо бузу гӯспанд дорем. анами хали пухту пазо мешавад дар канали ман. гӯспанд нигоҳ кунӣ, барача калон кунӣ. дар бораи анами хелиё, дар бораи тарбияи фарзандом мерава канали ман. ҳатман дар шумо интересӣ мешавад. то охир бо ман бимонед дӯстони азиз. подписчикои наве ки ба канали мо омаден имрӯз. боқӣ худованд аз ҳамаи шумо розӣ бошад ки инқадар комментариҳои хуб менависен. ҳазор раҳмат барои дастгирӣ, барои суханои нағз. дар инҷа ман барачама нишон додам. анами барачаро ман худам калон кардагиам.
ҳамин дари оғулма ки ҳуй кунам мебурояд, дигар намеистад. Як қадам онум иям як қадам, ду қадам онум иям ду қадам. Ай ман дур нест дӯстон. Ана меха дӯстони азиз, боқӣ то видеои оянда сарбаланду хонаобод бошед.